ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. нашри муфассали барномаи ахборро бо тозатарин хабарҳо манзури шумо мегардонем. имрӯз дар барнома баррасии 58 масъала дар ҷаласаи навбатии шӯрои маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон давати шашум. дар шаҳри душанбе шашумин конгресси ассотсиатсияи футболи осиёи марказӣ баргузор шуд. баргузории ҷаласаи 16-уми кумитаи байниҳукуматӣ оид ба ҳифзи мероси фарҳангии ғайримоддии ЮНЕСКО дар шаҳри Париж номинаи фалак ба феҳриsti мероси фарҳангии ғайримоддии башарият расман ворид шуд. иштироки ҳайати расмии Тоҷикистон дар ҷаласаи 9-уми конфронси кишварҳои тарафҳои конвенсияи Созмони Милали Муттаҳид зидди коррупсия дар Миср. истифода аз имтиёзҳо дар самти рушди паррандапарварӣ дар ноҳияи шаҳри Нав теъдоди корхонаҳо ба 15 адад расонда шуд. шарҳи пурраи хабарҳо. имрӯз таҳти раёсати раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҷаласаи навбатии шӯрои маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати шашум баргузор гардид. аъзои шӯрои маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон тибқи рӯзномаи ҷаласа дар маҷмӯъ 58 масъаларо мавриди баррасӣ қарор доданд. аз ҷумла дар ҷаласа қонунҳои конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру илова ба қонуни конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи суди конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон, оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи судҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ва қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани илова ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон, дар бораи ворид намудани илова ба кодекси мурофиавии ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон, дар бораи ворид намудани тағйир ба кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон, дар бораи ворид намудани тағйирот ба кодекси мурофиавии ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон, дар бораи ворид намудани илова ба кодекси мурофиавии граждании ҷумҳурии Тоҷикистон, дар бораи ворид намудани илова ба кодекси мурофиавии иқтисодии ҷумҳурии Тоҷикистон, дар бораи ворид намудани тағйиру илова ба кодекси заминии ҷумҳурии Тоҷикистон, оид ба ворид намудани илова ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи рӯзҳои ид, оид ба ворид намудани тағйир ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ, оид ба ворид намудани тағйироту илова ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи низоми иҷозатдиҳӣ, оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи маориф, оид ба ворид намудани тағйирот ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи амнияти нақлиётӣ, оид ба ворид намудани илова ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мақомоти худфаъолияти ҷамъиятӣ ва як қатор қонунҳои дигари муҳокима карда шуданд. инчунин аъзои шӯрои маҷлиси миллӣ бо тартиби муқаррар гардида кодекси андози ҷумҳурии Тоҷикистон ва 5 қонуни мукаммал қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муқовимат ба терроризм, дар бораи истифодаи энергияи атомӣ, дар бораи паррандапарварӣ, дар бораи ҷавонон ва сиёсати давлатии ҷавонон ва дар бораи тарбияи ҷисмонӣ ва варзишро муҳокима карда лоиҳаи қарорҳои дахлдору ҷиҳати баррасӣ дар иҷлосияи 8-уми маҷлиси миллӣ пешниҳод намуданд. дар идома тибқи пешниҳодҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон лоиҳаҳои қарорҳои маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи интихоб ва бозхонд намудани судяҳои суди конститутсионӣ, суди олӣ ва суди олии иқтисодии ҷумҳурии Тоҷикистон баррасӣ ва ба иҷлосияи 8-уми маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати шашум манзур карда шуданд. ҳамчунин дар ҷаласаи шӯрои маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон лоиҳаҳои қарорҳои маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тасдиқи сметаи хароҷоти маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2022 ва басти вазифаҳои дастгоҳи маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи пеш аз муҳлат қатъ намудани ваколати узви маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва аз мансаби муовини раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон бозхонд намудани файзов ёдгор баррасӣ шуда онҳо ба рӯзномаи иҷлосияи 8-уми маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод гардиданд. доир ба рафти иҷрои нақшаи амали маҷлиси миллӣ барои солҳои 2020-2025 дар партави муроҷиат ва роҳнамоиҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар иҷлосияи 1-уми маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати шашум аз 17 апрели соли 2020 муовини 1-уми раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон
احمدزاده رجبی گزارش داده از روی مسئله مذکور قرار شورای مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان قبول کرده شد. با همین جلسه شورای مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان به کار خود خاتمه بخشید. درباره اجلاس هشتم مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان دعوت ششم. اجلاس هشتم مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان دعوت ششم 17 دکبر سال 2021 ساعت 9 در مجلسگاه مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان برگزار می‌گردد. اعضای مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان 17 دکبر سال 2021 از ساعت 7 تا 8 در شعبه تشکیلی دستگاه مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان به قید گرفته می‌شوند. تلفن ها 221 98 35 221 12 47. ادامه اخبار. امروز در شهر دوشنبه با اشتراک نمایندگان کشورهای ایران و افغانستان، ازبکستان و قرقیزستان و تاجیکستان ششمین کنگرس اسوسیاسیون فوتبال آسیای مرکزی برگزار شد. در آن مسائل رشد دورنمای ساحه فوتبال در آسیای مرکزی مورد بررسی قرار گرفت. گزارش همکارانمان. کنگرس اسوسیاسیون فوتبال آسیای مرکزی در انجام هر سال برگزار می شود و پنجمین کنگرس این اسوسیاسیون در سال قبلی به خاطر مشکلات پاندمی به طور آنلاین صورت گرفته بود. خوشبختانه هم اکنون وضع بهتر گردیده ششمین کنگرس این تشکیلات با حضور نمایندگان کشورهای عضو و کنفدراسیون فوتبال آسیا در شهر دوشنبه برگزار گردید که کارهای آمادگی، سطح و اهمیت این چاره‌بینی بین المللی را بار دیگر نشان می‌داد. بازیایی که در کافا برگزار میشه خیلی میتونه کمک کنه به تمام قسمت. به حال در مسابقات کافا داورانی حضور دارن که اینها شاید بعضا بین‌الملل نیستن، برای آینده هستن، میان اینجا تجربه کسب میکنن. بازیکنان تیم‌های فوتبال، فوتسال، بانوان، آقایان، اینها هم در این مسابقات تجربه کسب میکنن، سفرهای خارجی میان و میتونه کمک کنه به تمام کشورها. همین طور کار ششمین کنگرس با سخنرانی پرزیدنت اسوسیاسیون فوتبال آسیای مرکزی محترم رستمی امامعلی آغاز گردیده در ابتدا مهمانان و حاضرین را خیر مقدم گفتند. ضمن سخنرانی محترم رستمی امامعلی ابراز داشتند که سال 2021 برای تشکیلات سال نظررس بود، زیرا با گذشتن مشکلات پاندمی اسوسیاسیون فوتبال آسیای مرکزی توانست یک قطار مسابقه‌های سطحی با شکوه را برگزار نماید و با این وسیله به شکوه فوتبال کشورهای آسیای مرکزی رونق بخشد. پرزیدنت اسوسیاسیون فوتبال آسیای مرکزی تاکید نمودند که در دوره سپری شدن نه همه مسابقه‌ها دایر شدند، اما به هر حال در 3 مسابقه برگزار شده در شهر دوشنبه ما شاهد درخش ستاره‌های جوان در فوتبال منطقه گردیدیم. در کار این جلسه نمایندگان اسوسیاسیون، فدراسیون و اتحادیه فوتبال کشورهای تاجیکستان، افغانستان، ایران، ازبکستان و قرقیزستان اشتراک نمودند و تنها نمایندگان کشور ترکمنستان بودند که به طور آنلاین حضور خود را به قید گرفتند. قابل ذکر است در ششمین کنگرس اسوسیاسیون فوتبال آسیای مرکزی نایب پرزیدنت کنفدراسیون فوتبال آسیا جناب مهدی تاج نیز به نمایندگی از این تشکیلات در کار جلسه اشتراک داشتند. کاتب ژنرال این تشکیلات اولوغبک کریموف در خصوص مسابقه‌های برگزار شده در سال حسابات گزارش داده ابراز نمود که با وجود مشکلات پاندمی اسوسیاسیون فوتبال آسیای مرکزی توانست مسابقه‌های را میان نورسان، جوانان و بانوان با موفقیت برگزار نماید. در ادامه یکی از موضوعهای اساسی کنگرس تصدیق بودجه مالی اسوسیاسیون فوتبال آسیای مرکزی بود که مورد بررسی قرار گرفته در انجام از طریق آوازدهی عمومی قبول گردید. پس از قبول نمودن بودجه سال 2022 اشتراکچیان نظر و اندیشه و پیشنهادات خود را به پرزیدنت تشکیلات مطرح نمودند تا برگزاری مسابقه‌های زیادی سطح باشکوه در منطقه به نقشه گرفته شود. همین طور در ششمین کنگرس اسوسیاسیون فوتبال آسیای مرکزی تصمیم گرفته شد که در سال 2022 8 مسابقه بین المللی برگزار گردد. در فرجام کار کنگرس مژده نیک آن بود که در عرفه استقبال عید نیاگان نوروز بین المللی بار نخست مسابقه جام نوروز با شرکت منتخب‌های فوتبال کشورهای اعضای اسوسیاسیون فوتبال آسیای مرکزی برگزار گردد. این پیشنهاد از جانب پرزیدنت اسوسیاسیون فوتبال آسیای مرکزی و نمایندگان کشورهای عضو همه‌جانبه و با خوشنودی پذیرفته شد. با همین پیغام خوش ششمین کنگرس اسوسیاسیون فوتبال آسیای مرکزی به کار خود خاتمه بخشید و ما نظر اشتراکچیان را در خصوص نتیجه این کنگرس جویا شدیم. کنگره خیلی خوبی بود و من ارزیابیم خیلی مثبت از کافا به عنوان نایب رئیس کنفدراسیون فوتبال آسیا شرکت کردم و خوب ارجحت میدونید که کافا نقش بسیار زیادی داره در فوتبال آسیا
ایران هست، ازبکستان هست، افغانستان هست، تاجیکستان هست، آذربایجان. یعنی ما وضعیتمون بسیار خوبه. پیشنهادهای خیلی خوبی هم مطرح شد، بودجه تصویب شد، شرایطی باید همه این مجموعه‌هایی که در واقع امروز رقم خورد، این 10-12 تا مصوبه، باید حاصلش بشه رشد و توسعه فوتبال در منطقه و به خصوص تاجیکستان که زحمت داره میکشه و ریاست کافا هم الان به عهده تاجیکستانه. یادآور میشیم اساسیاسیون فوتبال آسیای مرکزی سال 2014 تشکیل شده. در سال 2019 در چهارمین کنگرس آن محترم رستم امامعلی با آوازدهی یکدلانه پرزیدنت این تشکیلات انتخاب شده. همکنون قرارگاه آن در شهر دوشنبه جایگیر شده است. از آن زمان تا کنون شهر دوشنبه چندین مراتبه مکان برگزاری مسابقه های بین المللی فوتبال میان کشورهای عضو اساسیاسیون فوتبال آسیای مرکزی گردید. در این مسابقه ها منتخب های نورسان و جوانان در سن و سال های گوناگون و منتخب های بانوان کشورهای عضو اشتراک نموده مسابقه در سطح بلند تشکیلی و با موفقانه برگزار شدند. همکنون پس از کنگرس نوبتی در شهر دوشنبه تعداد، سطح و صفت مسابقه ها باز هم بیشتر و بهتر گردیده. مسابقه جام نوروز میان منتخب های کشورهای آسیای مرکزی می تواند فوتبال این منطقه را با نوگانی قابل توجه روبرو کند. این تحولات در پی تطبیق هدف و برنامه‌های مطرح نموده محترم رستم امامعلی هنگام انتخاب شدنشان به وظیفه پرزیدنت اساسیاسیون فوتبال آسیای مرکزی امکان پذیر می‌گردد. ادامه برنامه اخبار. با تشبث و دستگیری و هدایت‌های پیوسته اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمون نومینه فلک موسیقی ملی مردم تاجیک جهانی و به فهرست میراث فرهنگی غیرمادی بشریت رسما وارد کرده شد. 15 دکبر در جلسه 16 کمیته بین حکومتی اید به حفظ میراث فرهنگی غیرمادی یونسکو که در شهر پاریژ طریق آنلاین برگزار گردید، نومینه فلک به فهرست میراث فرهنگی غیرمادی بشریت وارد شد. در جلسه وارد نمودن عنصرهای میراث فرهنگی غیرمادی که کشورهای عضو یونسکو به فهرست میراث بشریت پیشنهاد نمودند بررسی گردید. نومینه‌های جوابگو به طلبات کنونسیا اید به حفظ میراث فرهنگی غیرمادی از جانب کمیته به فهرست وارد گردیدند. رئیس کمیته بین حکومتی اید به حفظ میراث فرهنگی غیرمادی یونسکو کاتب مسئول شریلانکا اید به کارهای یونسکو پونجی نیلا میگاسوات وارد گردیدن نومینه فلک را به فهرست میراث فرهنگی غیرمادی بشریت رسما اعلان نمود. پیشنهاد نومینه مذکور از جانب جمهوری تاجیکستان از روی 5 شرط و طلباتی که در کنونسیا اید به حفظ میراث فرهنگی غیرمادی یونسکو تاکید شده است قبول گردید. فلک مجموعه سرود و موسیقی نوتکرار و صنعت کسبی مردم تاجیک بوده بیشتر در نواحی کوهستان معمول است و تاریخ نهایت کهن دارد. در زمان صاحب استقلالی از جانب اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمون با رشد و نموی ژانر موسیقی فلک توجه زیاد ظاهر کرده شده. هنرمندان اصیل فلک سرا و انسامبل های فلک در شهر و ناحیه های مملکت پیوسته دستگیری و هوسمند گردانده می شوند. با تشبث و اقدام های سرور دولت محترم امامعلی رحمون 16 نوامبر سال 2001 با انسامبل فلک نزد کمیته تلویزیون و رادیوی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان مقام دولتی داده شده. از سال 2007 هر سال 10 اکتبر همچون روز فلک با تنتنه و شکوه و شهامت خاصه تجلیل کرده می شود. با تشبث و اقدام‌های بی‌نظیر پیشوای معظم ملت به فهرست میراث فرهنگی غیرمادی بشریت وارد گردیدن و جهانی و بین المللی شدن فلک فرح بخشترین رویداد تاریخی و فرهنگی بوده در راه حفظ و عاموی نمودن میراث نیاگان، معرفی هنرهای مردمی و فرهنگ غنی و قدیمی مردم تاجیک در عرصه بین المللی نقش مؤثر می‌گذارد. با شرافت صاحب استقلالی در سمت حفظ و نگهداری میراث فرهنگی خلق کهن بنیادمان تدبیرهای مهم اندیشیده شده. دستاورد و پدیده‌های هنری ما از جمله موسیقی سنتی کسبی مردم تاجیک فلک امروز در جهان مشهور است. با تشبث و دستگیری بواسطه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمون صنعت فلکخوانی به قطار هنرهای کسبی آوازخوانی شامل گشته انسامبل فلک مقام دولتی گرفت و بهر رواج و رونق آن که از قهر عصرها به روزهای ما رسیده است همه‌ساله 10 اکتبر روز صنعت فلک رسما تجلیل می‌گردد. باعث افتخار و سرفرازی است که در جلسه 16 کمیته بین حکومتی اید به حفظ میراث فرهنگی غیرمادی یونسکو که در شهر پاریژ
گردید نامینه فلک به فهرست میراث فرهنگی غیرمادی بشریت وارد شد. .B.41 Tajikistan. The nomination is Falak. пешниҳоди номинатсияи фалак аз ҷониби ҷумҳурии тоҷикистон аз рӯи 5 шарту талаботе ки дар конвенсия оид ба ҳифзи мероси фарҳангии ғайримоддии ЮНЕСКО зикр шудааст қабул гардид. иқдоми мазкур ҷиҳати ҳифз ва оммавӣ намудани мероси ниёгон, муаррифии ҳунарҳои мардумӣ ва фарҳанги ғанию қадимии мардуми тоҷик дар арсаи байналмилалӣ яке аз дастовардҳои муҳим ба ҳисоб меравад. бисёр як рӯйдоди хурсандибахш ба вуқӯъ омад. номинатсияи мусиқии суннатии тоҷикон фалак расман мавриди баррасӣ қарор гирифт ва ба феҳристи репрезентативии ЮНЕСКО дохил гашт. фалак яке аз мусиқиҳои хеле ҳам қадимии мардуми тоҷик аст. мусиқие аст ки аз замонҳои қадим, аз даврони қадим пайвастагӣ дорад бо тасаввуроти ориёиҳо, тасаввуроти меҳрпарастӣ. номинатсияи фалак ки расман сабт шуд, аллакай ин аз ҷониби ҷумҳурии Тоҷикистон панҷумин номинатсияи мероси фарҳанги ғайримоддӣ аст. дар ин кор саҳми пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст ки дар асоси меъёрҳои санадӣ ҳуқуқӣ пеш аз ҳама ҳифзи мероси фарҳанги халқи тоҷикро дар мадди аввал қарор гузоштанд ва барномаҳои давлатӣ оид ба ҳифзи мероси фарҳанги ғайримоддӣ татбиқ шудааст. бо шарофати истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мардуми мо намунаву суннатҳои беҳтарини адабиёт ва фарҳангу ҳунари хешро арзгузорӣ ва эҳтиром мекунад. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба рушду нумӯи жанри мусиқии фалак ғамхории зиёд зоҳир менамоянд. бо ташаббуси сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 16 ноябри соли 2001 ба ансамбли фалак мақоми давлатӣ дода шуд ки ҳоло дар назди Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият дорад. инчунин бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 8 августи соли 2007 ҳамасола 10 октябр рӯзи фалак бо тантана ва шукӯҳу шаҳомати хос таҷлил мегардад. боиси сарфарозист ки истиқлолият ба арзишҳои мардумӣ хосатан ба шашмақом ва фалак арзгузорӣ намуд ва рӯзи 15 декабри соли 2021 маҳз бо иқдоми пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пазируфта шудани мусиқии суннатии фалак аз ҷониби созмони бонуфузи ҷаҳонӣ ЮНЕСКО аз ҷумлаи боз яке аз дастовардҳои беназири даврони истиқлолият дар соҳаи фарҳанги миллӣ ба шумор меравад. маврид ба таъкид аст ки дар назди шӯъбаҳои фарҳанги шаҳру ноҳияҳои мамлакат ва вилоятҳо ансамбли фалаксароён ташкил карда шудааст ки ин жанри мусиқии қадима дар ҳоли рушду такомул қарор дорад. санъати мусиқии халқи тоҷик таърихи бостонӣ ва рангину пурғановат дошта, ҳамзамон дар муҳити нави рушди санъат анъанаҳои беҳтарини он идома дорад ва бо тобишҳои тоза ҷаҳони маънавӣ ва завқи зебоиписандии ҷомеаро сайқал мебахшад. дар ин радиф фалак аз зумраи ганҷинаҳои бебаҳое мебошад ки аз қаҳри асрҳо то имрӯз ҳамчун мусиқии классикии халқи фарҳангпарвару санъатдӯсти мо ба ёдгор мондааст. фалак ҳам аз нигоҳи ҳаҷм ва ҳам аз нигоҳи арзишу қимати бадеӣ аз ҷумлаи беҳтарин мероси мусиқист ки он барҳақ мусиқии шаклан озод ва таҷассумгари орзуву омоли халқи тоҷик маҳсуб меёбад. мусиқӣ дар тӯли асрҳо рисолати таърихии хешро ба ҳайси ифодагари маънавияту ахлоқ зимни вижагиҳоу рангомезии лаҳнияш аз замони бостон то кунун иҷро кардааст. имрӯз жанри мусиқии классикии фалак ҳамчун падидаи нодири ҳунарӣ дар фазои соҳибистиқлолии кишвар бо ҷилову садои хеш танинандоз гардидааст. анҷум ба само силсила марҷон фалак асте مهتاب بهار از این درخشان فلک است.
аз рӯи анъана матни асосии фалакро рубоӣ ташкил медиҳад, вале дар замони мо фалаксароён ҳангоми иҷрои сурудҳои фалакӣ ба ғайр аз дубайтиву рубоӣ инчунин ғазалҳои баландмазмунро аз адабиёти классикӣ ва шоирони имрӯзаи тоҷик низ истифода менамоянд. Замина, таърихи пайдоиш ва таркиби фалак ягона аст, вале бо назардошти тарзи иҷро, истифода аз созҳои гуногуни мусиқӣ ва мавқеи ҷуғрофӣ фалакро ба навъҳои даштӣ, роғӣ ва кӯҳистонӣ ҷудо мекунанд. фалак жанри озод буда, ҳамеша дар ташаккулу такомул ва таҳаввулу инкишоф аст. дар робита ба феҳристи мероси фарҳангии ғайримоддии башарият расман пазируфта шудани фалак ки ҷузъи муҳими фарҳанг ва санъати асили тоҷик мебошад, намояндагони илму адаб ва фарҳанги ҷумҳурӣ бо изҳори хушнудӣ андешаҳояшонро баён доштанд. таваҷҷӯҳ намоед. дар охири соли барои мардуми мо бисёрам таърихӣ, соле ки мардуми кишвар ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии худро бо як шукӯҳу шаҳомат таҷлил намуданд. як хабари тоза дирӯз ба мо расид, хабари тоза, хабари роҳбаландкунанда ки ибтикороти навбатии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар созмони милали муттаҳид оид ба масъалаҳои маориф, илм ва фарҳанг дастгирӣ ёфт ва ташаббуси навбатии пешвои муаззами миллат дар мавриди ба феҳристи фарҳангии ёдгориҳои ғайримоддии башарият ворид кардани фалак ҳамчун яке аз намунаҳои олии санъати бадеии мо ва фарҳанги мардуми тоҷик дастгирӣ ёфт, пуштибонӣ ёфт ва ба ин феҳрист ворид гардид. ворид гардидан ва дастгирӣ ёфтани ташаббуси навбатии пешвои муаззами миллат шаҳодати он аст ки имрӯз ҷаҳониён пешвои муаззами миллати моро ҳамчун як абармарди дунёи сиёсат, дунёи фарҳанг мешиносанд. дар мавриди ворид гардидани фалак ба феҳристи мероси фарҳангии ғайримоддии башарият худ шаҳодати он аст ки имрӯз ҷаҳониён низ ба фарҳанги миллати тамаддунофари тоҷик арҷ мегузоранд ва аз он истифода мебаранд. аз сарчашмаҳои таърихӣ бармеояд фалак ҳамчун як жанри мусиқӣ ки дар он орзуву омоли инсонҳо баён шуда бошад, ҳамчун як баёнгари иродаву ифодаи халқ ҳанӯз дар готҳои авастоӣ вомехӯрад ва дар готҳои авастоӣ ҳам вақте ки гардиши чарху фалакро ба назар мегиранд ва ба ҳаводиси гуногуни табиат аз рӯи бевосита пайи ҳам такрор шудани фаслҳои сол ва фалак ва чархи фалак нигоҳ мекунанд, дар он готҳо аллакай мо намуна аз фалак бармедорем. пайдоиши фалак ва фалакхонӣ ҳанӯз аз замонҳои қадим дар байни мардуми тоҷик будааст, аз даҳон ба даҳон мегузоштааст ва ба таври шифоҳӣ аз устод ба шогирд, аз шогирд боз ба устод гузаштааст, аз устод ба шогирд, яъне як мактаби устодии шогирдӣ ва ба ҳамин шакл то замони мо омада расидааст. фалак имрӯз моли мардуми мост ва фалак ифтихори мардуми мост ки тавассути фалак зиндагиномаи мардуми мо, фалсафаи ҳаёти тоҷикона тасвир мешавад ва садо медиҳад ва аз насл ба насл мегузарад. маҳз заҳматҳои пешвои муаззами миллат аст ки тавонистанд фалак дар баробари шашмақом, дар баробари дигар ёдгориҳои ғайримоддие ки мо дорем ба феҳристҳои байналмилалӣ ворид мешаванд ва тавассути сиёсати пешгирифтаи пешвои миллат ҷаҳониён тоҷикро ва тоҷикистонро шинохтанд, мешиносанд, ба тоҷикистон арҷ мегузоранд ва пешвои муаззами миллати мо арҷ мегузоранд ва хизматҳои он касро қадр мекунанд ва имрӯз мо тоҷикистониён низ бояд аз ин пешво, аз ин эҳёгари дубораи таъриху фарҳангу арзишҳои инсонии миллиамон ифтихор дошта бошем ва дар пайравии ин сиёсат кор ва фаъолият кунем. шомил шудани фалак ҳамчун падидаи нодири мусиқии халқи тоҷик ва рӯйхати мероси маънавии башарият дар ЮНЕСКО ин як ҷашни бузурги маънавӣ аст барои тоҷикон. фалак яке аз жанрҳои дӯстдоштаи мардуми тоҷик мебошад. он зодаи кӯҳистони тоҷик аст. фалак дар давраи соҳиби истиқлолӣ қадрдонӣ карда шуд. рӯзи фалак таъсис ёфт, ансамбли давлатии фалак таъсис ёфт ва дар консерваторияи миллии Тоҷикистон факултети махсуси мусиқии суннатӣ аст ки фалакхонон ва шашмақхонхононро тарбия мекунанд. сарвари маҳбуби кишвари мо ба ин падида хеле таваҷҷӯҳ карданд ва
ما باید افتخار کنیم که سروری ما با معنویات مردم ما توجه دارند. این نامیناسیون پیشنهاد شد از نام تاجیکستان و ما خیلی میفخریم که فلک رو قدردانی کردند. این معنای اون رو دارد که اون پدیده موسیقی فلک تاجیک امروز از طرف تمام بشریت دنیا پذیرفته شده است و همچون یکی از گناه‌های معنویاتی بشریت قدردانی کرده شده است. البته در آوردن فلک با این رویخطی خیلی ارزشمند ما رو وادار می‌سازد که فلک رو باز هم بیشتر رشد دهیم. бо ҷаҳду талошҳои сарвари давлати тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон боз як жанри мусиқии суннатии тоҷик фалак ба феҳристи мероси фарҳангии ғайримоддии башарият ҳамроҳ карда шуд. ансамбли фалаксароёни хутали назди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти хатлон аз ин иқдоми навбатии пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон хушҳол гардида акнун боз саю талош меварзанд ки ин санъати мусиқии миллиро дар сатҳи ҷаҳон бештар муаррифӣ намоянд. гузориши абдурозиқи азиз аз вилояти хатлон. мавлуда раҷабзода директори ансамбли хутали назди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти хатлон хушҳолӣ аз он дорад ки бо ташаббуси хоси сарвари давлати тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон мусиқии фалак дар қатори наврӯз оши палав чакан ва дигар мероси арзишманди ниёгон ба феҳристи фарҳанги ғайримоддии башарият расман ворид карда шуд. ин паёми хуш кӯли фалаксароёни вилоятро рӯҳбаланд гардонидааст. бо шарофати соҳибистиқлолӣ ва ҷаҳду талошҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон осори фарҳангӣ ва маънавии миллати тоҷик дар сатҳи байналмилалӣ пазируфтаву эътироф мешаванд. ин андешаро намояндагии мероси фарҳангии ғайримоддии юнеско исбот намуда бо инобати ҳама паҳлӯҳои ҷавобгӯ будани жанри мусиқии фалак ба талаботи ин ташкилоти бонуфузи дунё фалаки тоҷиконро ҳамчун мероси башарият ба рӯйхати сатҳи баланд ҳамроҳ намуданд. фалак аз қадимтарин мусиқии суннатии тоҷикон аст ки солҳои тӯлонӣ миёни мардум сароида мешавад. фалаксаро бо садои ширину форам бо фалак розу ниёз мекунад ва дарди дили хешро ба рӯи оҳанг мекашад. қаблан жанри фалак дар ноҳияҳои кӯҳистони мамлакат бештар маъмул буд. таваҷҷӯҳи ҳамешагии президенти ҷумҳурии тоҷикистон боис гардид ки дар тамоми шаҳру вилоятҳои тоҷикистон фалакхонӣ густариш ёбад ва алоқамандони ин мусиқӣ боз ҳам бештар гардад. дар вилояти хатлон ансамбли фалаксароён соли 2002 таъсис ёфта ҳунармандони он дар чорабиниҳои сатҳи вилоятӣ ва ҷумҳуриявӣ аз ин мероси бои фарҳангӣ намунаҳои суруду таронаҳои дилнишинро пешниҳоди ҳаводорон мегардонанд. пазируфта шудани мусиқии касбии фалак дар рӯйхати мероси фарҳангии ғайримоддии юнеско боз ҳам шукӯҳи кишвари сарфарози тоҷикистонро дар арсаи олам баланд мебардорад. баъд аз гузашти садсолаҳо боз фалаки даштиву роғӣ шӯҳраи олам мегардад. ма сад фахр мекунам дар ҷодаи 50 соли корим ки марди шуҷоӣ нагузашта буд ки фалаки моро ҷаҳонӣ кунад. ин фахри мо мардуми тоҷикай. ҷон сад шукр кунам ба додаи ҳақ ки язоне чун сарваринек чун сарваринек эмомалӣ раҳмон дораме. дар вилояти хатлон алоқамандони фалак хеле зиёданд. акнун дар баробари ансамблҳои давлатӣ дар назди шӯъбаҳои фарҳанги шаҳру ноҳияҳои вилоят ҳунари фалакхониро ривоҷ мебахшанд то ба ҷаҳониён собит намоянд ки воқеан ҳам фалаки тоҷикон арзандаи ин мақоми болост. این اقدام جناب عالی ما را وادار می سازد که ما هنرمندان دهچند کار و فعالیت کنیم، مهنت کنیم که و جهانیان نشان دهیم که فلک مال ما تاجیکان است.
санъати мусиқии халқи тоҷик тарихи бостонӣ ва рангину пурғанова дорад. Дар ин радиф шашмақон ва фалак аз зумраи ганҷинаҳои бебаҳое мебошанд, ки аз қаъри асрҳо то замони мо ҳамчун мусиқии халқии фарҳангпарвару санъатдӯст ёдгор монданд. дар шаҳри Кӯлоб низ бо фаъолияти ансамблҳои гуногун жанри фалак рушд кардааст. боиси ифтихор ва сарфарозӣ аст ки тавассути сиёсати фарҳангии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо пешниҳоди ин намунаи мазкур аз ҷониби ҷумҳурии Тоҷикистон аз рӯи 5 шарту талаботе ки дар конвенсия оид ба ҳифзи мероси фарҳангии ғайримоддии ЮНЕСКО зикр шудааст қабул гардид ва акнун жанри фалак ба феҳристи мероси фарҳангии ғайримоддии башарият расман ворид шуд, ки боиси шодию сурури сокинони Тоҷикистон аз ҷумла минтақаи Кӯлоб гардид. мо ниҳоят миннатдорем мардуме ки ба фарҳанг сару кор дорем, мардуме ки ба илми фарҳангшиносӣ сару кор дорем, аз пешвои муаззами миллат ки маҳз бо ибтикори ин шахсияти фарҳанговар аст ки мо дар феҳристи байналмилалӣ, дар феҳристи ғайримоддии ташкилоти байналмилалии ЮНЕСКО фалак ҷой гирифтааст. аҳамияти фалак дар он аст ки вай мусиқӣ аст ки ба меҳанпарастӣ, ба ватанпарастӣ даъват мекунад. гоҳо нодуруст арзёбӣ мекунанд ки фалак танҳо ин ночории мардумон аст, аммо фалак ин таронаи мардумони кӯҳнишин буданд ки аз саҳроҳо, аз ҳамон таъқибҳое ки душманони миллат мекарданд ба ӯро ба пушти сахраҳои баланди кӯҳӣ, дар пушти обҳои касногузар ҷой макону маскан гирифта намегузоштанд ки душман ин маъвои охирони онҳоро забт карда бигирад. барои ҳаминам мусиқии фалак ин мусиқии нангу номус аст, ори миллӣ аст ва ҳимоя кардани ҳар ваҷаб марзу бӯми кишвар мебошад. Кӯлоб шаҳри бостоне ки таърихи беш аз 2700 сола дорад, дар тӯли қарнҳо макони фалак ва фалаксароён маҳсуб меёфт. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон Кӯлобро махзани таърих ва маданияти пурғановати миллати тоҷик ном бурдааст ки ҳақ асту рост. аҳли фарҳанги шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб аз ин хушхабар хеле рӯҳбаланд гардиданд. боиси ифтихору сарфарозӣ аст ки маз бо дастгирию ғамхории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон суруди фалак ба феҳристи байналмилалии фарҳанги ғайримоддӣ дохил карда шуд ва ин моро кормандони фарҳангро водор месозад ки дар рушду такомули ин ҳунари халқӣ бештару бештар кору фаъолият намоем ва кӯшиш намоем ки ин суруди фалакро дар байни насли наврас тарғибу ташвиқ намуда дар мактабҳои мусиқӣ, театрҳои халқӣ, ансамблҳои халқӣ бештар суруди фалак ва анъанаҳои миллиро ҷорӣ намоем. мо кормандони фарҳанг аз ин иқдоми пешвои муаззами миллат хеле хушбахту сарфароз мебошем. санъати қадимаи фалаксароӣ дар Кӯлоби имрӯза аз ҷониби ворисону гузаштагони ҳунармандони закӣ идома ёфта ба шаклҳои нав пешкаши мардум шуда истоданд. пӯшида нест ки Кӯлобро ватани аслии фалак ном мебаранд. фалак жанрест ки дар он розу ниёз ва ифшои сидқу ихлос ба меҳан ва муҳаббат ба диёри аҷдодӣ ифода меёбад ва ин санъати волои миллати тоҷик маҳз аз водии Кӯлоб манша мегирад. ин аст ки бо ибтикори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нахустин ансамбли фалак дар шаҳри Кӯлоб таъсис ёфт ва беҳтарин фалаксароёнро дар бар мегирифт. айни ҳол ансамблҳои фалак дар шаҳрҳои Бохтар ва Кӯлоби вилояти Хатлон фаъолияти пурсамар дошта дар ҳама чорабиниҳои вилоятиву ҷумҳуриявӣ иштироки фаъолона доранд. Раҳматалӣ Назрӣ аз шаҳри Кӯлоб барои барномаи ахбор. аҳли ҷомеаи вилояти Суғд ба феҳристи мероси фарҳангии ғайримоддии башарӣ ворид карда шудани мусиқии суннатии касбии мардуми тоҷик фалакро ҳамчун рӯйдоди муҳими таърихию фарҳангӣ пазироӣ намуданд. гузориши Равзали Раҳмон.
با اقدام‌های عاقلانه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و حکومت مملکت در دوران استقلالیت دولتی آیین و جشن‌های ملی و ارزش‌های فرهنگی ملت که ثابتگری تمدن قدیمی مردم تاجیک میباشند احیا و جهانی گردیدند. با فهرست میراث فرهنگی غیرمادی بشری رسما وارد کرده شدن موسیقی سنتی کسبی تاجیکان فلک دستاورد مهم جهت حفظ و عمومی نمودن میراث نیاگان معرفی هنرهای مردمی و فرهنگ غنی و قدیمی مردم تاجیک در عرصه بین المللی می باشد. این رویداد مهم تاریخی و فرهنگی از جانب اهل جامعه ولایت سوخت با افتخار و همچون باز یک اساس و ثابتگری نقش تمدن ساز ملت تاجیک پذیرایی گردید. 15 دکبر در جلسه 16 کمیته بین حکومتی آید به حفظ میراث فرهنگی غیرمادی یونسکو که در شهر پاریژ فرانسه واقع است یک واقعه فرح بخش برگزار گردید و در این جلسه فلک همچون میراث فرهنگی غیرمادی بشریت پذیرفته گردید و این خبری خوش، این خبری نیکی فرهنگی اهل زیا اهل جامعه کشور را از آن فرح برگردانید که ما در حقیقت خلق صاحب فرهنگ و صاحب معرفت هستیم. باعث سرفرازی است که در دوران صاحب استقلالی کشور عزیزمان محض با کوشش و تلاش‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان به مسائل احیا و رشد فرهنگ و عنعنه‌های فرهنگی خلق تاجیک مقام و اعتبار خاصه ظاهر کرده شد. در سازمان با نفوذ بین المللی به فهرست میراث فرهنگی غیرمادی جهانی وارد شدن موسیقی سنتی و ژانر موسیقی قدیمی تاجیک فلک میوه استقلالیت و ثمره تدبیرهای پیوسته حکومت جمهوری تاجیکستان بهر احیا و رشد ارزش‌های ملی فرهنگی ارزیابی می‌گردد. در ولایت سوخت سال 2008 مؤسسه دولتی انسامبل فولکلوری و اتنوگرافی فلک تأسیس یافته به آن هنرمندان معروف و جوانان ایجادکار جلب گردیدند. اهل ایجاد انسامبل فلک ولایت سوخت با فهرست میراث فرهنگی غیرمادی بشری شامل شدن این موسیقی سنتی ملت تاجیک را با خوشنودی پذیرفتند. رسما قبول گردیدن فلک را به فهرست میراثی غیرمادی یونسکو به کل هموطنان مبارکباد میگویم. این اقدام بزرگ با تشبث بی‌واسطه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان عملی گردید. ما اهل انسامبل فولکلوری اتنوگرافی فلک ولایت سوخت از این رویداد فرهنگی نیروی تازه گرفتیم و برای باز هم تکمیل و پیشرفت این صنعت بی‌بهای مردم تاجیک فلک و معرفی فرهنگ ملی در جهان باز هم خدمت میکنیم. اهل ایجاد و هنری انسامبل فولکلوری و اتنوگرافی فلک ولایت سوخت دوام بیش از 10 سال فعالیت در تکمیل و ترغیب و رشد فلکسرایی سهمگذاری می‌نمایند. اهل انسامبل ایجادکاران در بخش آوازی و در بخش سازی پیوسته فلک‌ها ایجاد کرده در چاره‌بینی‌های فرهنگی ولایت و کشور شرکت و هنرنمایی می‌نمایند. وطن گلفشان گشته است. در دوران صاحب استقلالی موضوعهای نو پیشرفت و شکوفایی کشور آرزو و آمال مردم در فلکسرایی انعکاس می‌یابند. برای فلکسرا خصوصیت‌های عاقلی و دانایی سخنرانی و مهارت کسبی خاص بوده اهل ایجاد انسامبل فلک ولایت سوخت با استفاده از اصول و عنعنه‌های دانندگان و اجرا کنندگان صنعت فلکسرایی فلک‌ها ایجاد و اجرا می‌نمایند. با اندیشه اهل علم و فرهنگ فلک ژانر آزاد بوده همیشه در تشکل و انکشاف است و از نگاه بخش و سبک‌ها تکامل می‌یابد. از نگاه علمی تحقیق نمودن و از جهت ایجادی غنی گرداندن فلک باعث باز هم تشکل یافتن این میراث فرهنگی ملت تاجیک میباشد.
намунаи барҷастаи мусиқии суннатии касбӣ ва жанри мусиқии қадимии мардуми тоҷик ҳамчун ҷузъи таркибии фарҳанги миллӣ ҷовидонӣ буда тӯли ҳазорсолаҳо аз мероси бою ғании миллати тоҷик шаҳодат медиҳад ва ба феҳристи мероси фарҳангии башарӣ шомил шудани он масъулияту ифтихори соҳибони ин мероси гаронмояро баҳри рушду такомули фалак афзун менамояд. равзали раҳмон, дилшод юсуфӣ, вилояти Суғ барои барномаи Ахбор. фалак аз мусиқиҳои суннатии мардуми тоҷик ба шумор меравад ва дар баробари 6 мақом ворид шудани он ба феҳристи мероси фарҳангии ғайримоддии башарият ифтихори бузург барои ҳар як тоҷику тоҷикистонӣ мебошад. дар шаҳри Турсунзода ҳам ансамбли фалак фаъолият мекунад ки ҳунармандони он дар чорабиниҳои фарҳангӣ нақши назаррас доранд. гузориш дар ин хусус. شادم که دیار نور بارد وطنمه боз як таҳаввулот дар соҳаи санъату ҳунари воло инак фалак байналмилалӣ шуд. ин ҳам бо ташаббусу талошҳои пайвастаи сарвари фарҳангсолори тоҷикон пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои миллати шарафманди тоҷик муяссар гардид. фалак аз мусиқии суннатии мардуми тоҷик ба шумор меравад ва дар баробари 6 мақом ворид шудани он ба феҳристи мероси фарҳангии ғайримоддии башарият ифтихори бузург барои ҳар як тоҷику тоҷикистонӣ мебошад. зеро фалак мусиқии миллии тоҷикон буда таърихи хеле тӯлонӣ дорад. фалак мусиқии адабӣ ва илмӣ мебошад ва пайдоиши ин ҷанри мусиқии аҷдодӣ ба қарнҳои нахустпайдоиши мавҷудот ва ҳаёти инсон рост меояд. дар заминаи дастуру ҳидоятҳои президенти мамлакат имрӯз дар минтақаҳои гуногуни тоҷикистон ансамблҳои фалаксароӣ фаъолият мекунанд. ҳар як фалаксаро ташаббусҳои роҳбарияти олии мамлакатро дар самти ҳифзу густариши санъати миллӣ хоса мусиқии фалак хуб дарк намудааст ва аз ҷаҳонӣ шудани ин ҷанри мусиқии аҷдодӣ бениҳоят хушҳол мебошад. ҳунармандони ин ҷанри мусиқии миллӣ мегӯянд рушду такомули фалакро дар замони соҳибистиқлолии мамлакат бемисл эҳсос намудаанд ва иброз медоранд ки дар ягон давру замон чунин ҷаҳиши баланд дар санъати мусиқии тоҷикон набуд. яъне маҳз дар замони истиқлоли давлатӣ сарвари фарҳангсолори тоҷикон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон замина муҳайё карданд ки фалак чун дигар мероси фарҳангии тоҷикон ба оламиён муаррифӣ гардида мақоми ҷаҳониро соҳиб шавад. ансамбли фалаки шаҳри Турсунзода бо ташаббуси пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ташкил карда шуд ки дар ҳайати ансамбл 12 нафар шомил ҳастанд. ансамбли фалаки назди шӯъбаи фарҳанги шаҳри Турсунзода соли 2007 таъсис дода шудааст. дар заминаи мавҷудияти шароит ҳунармандони ансамбл ба дастовардҳои назаррас ноил гардида давоми солҳои фаъолият дар ҳамаи чорабиниҳои фарҳангии шаҳри Турсунзода фаъолона иштирок менамоянд. дар ансамбли фалаки шаҳри Турсунзода ҳам чун дигар минтақаҳои мамлакат ба ҷавонону наврасони завқманд нозукиҳои ин ҳунари воло омӯзонда мешавад. ҳунармандони ин ансамбл аз ҷаҳонӣ гардидани жанри фалак ва ба мероси фарҳангии ғайримоддии башарият ворид шудани он ифтихорманд буда ба пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои ин ташаббуси ҷаҳонӣ сипосу миннатдорӣ мекунанд. боиси ифтихор аст ки бо кӯшишу заҳматҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон фалак ба феҳристи мероси фарҳангии ғайримоддии башарият ворид гардид. мо аҳли фарҳанги мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода аз ин рӯҳу илҳоми тоза гирифта кӯшиш менамоем ки дар ансамбли фалаки шӯъбаи фарҳанги шаҳри Турсунзода кадрҳои болаёқат, кадрҳои ҷавонро ҷалб кунем. ҷаҳонишавии мусиқии аҷдодии тоҷикон фалакро метавон иқдоми дигари сарвари раъятпарвар ва фарҳангдӯстдор муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳисобид ки бемисл такрорнашаванда дар таърихи навини тоҷикон дар даврони соҳибистиқлолӣ ва муҳимтар аз ҳама дар замони ҷаҳонишавӣ мебошад. дар осорхонаи миллии Тоҷикистон бахшида ба 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти унвони кундал намунаи волои санъати анъанавии ниёгон намоиш баргузор гардид. дар намоиш кормандони осорхонаи миллии Тоҷикистон, рассомон, донишҷӯён ва иттифоқи рассомони кишварҳои хориҷа иштирок намуданд. гузориш дар ин хусус.
дар намоишномаи кундал намунаи волои санъати анъанавии ниёгон кормандони осорхонаи миллии тоҷикистон ҳунармандон рассомон донишҷӯён ва иттифоқи рассомони кишварҳои хориҷ низ иштирок доштанд. дар намоиш аз фонди осорхонаи миллии тоҷикистон зиёда аз 50 намунаҳои гуногуни кундал ба намоиш бароварда шуд ки баёнгари возеҳи намунаи волои ин санъати анъанавии ниёгон мебошад. зикр шуд ки кундал ки ба таври дигар нақшу нигори возеҳ номида мешавад намунаи санъати анъанавии осиёи марказӣ аст ки танҳо дар тоҷикистон боқӣ монда ривоҷ меёбад. осорхонаи миллии тоҷикистон дар самти ҷамъоварӣ ва ҳифзи муаррифии осори ниёгон албатта саҳми назаррас дошта имрӯз дар фонди осорхонаи миллии тоҷикистон дар баробари дигар намунаҳои ҳунарҳои мардумӣ аз ҷумла ҳунари кундал низ дар сатҳи хуб ҷамъоварӣ ҳифз ва муаррифӣ карда мешавад. ин ҳунар аз асрҳои қаблӣ давра ба давра ба воситаи устоду шогирд то ба имрӯз ҳифз гардидааст ва имрӯз албатта насли муосир идомадиҳандаи яъне ки устодони хеш ин ҳунарро дар ҳудуди имрӯзаи тоҷикистон рушду такомул дода истоданд. як хусусияти хоси ҳунари кундал дар замони муосир ин аст ки рассомон бо истифода аз зебоиҳои мафтункунанда дар ҳунари кундал албатта нақшу нигори табииро бештар тасвир карданд. бар асоси тахмини олимон замони пайдоиши ин санъати нодир ба асри 15 рост меояд, замоне ки дар як қатор ёдгориҳои маркази қадимаи тоҷикон усули нави ороиш рӯи кор омад. зебоии кундал дар асоси ба ҳам пайвастани тимсолҳои мураккаб бозии тахайюл бо рангҳо асос гирифта ҳар намунаи он ҳунари хондан ва дарк карданро талаб менамояд. иштирокчиёни намоиши кундал намунаи волои санъати анъанавии ниёгон аз намоиши мазкур дидан намуда аз таърихи кундал огоҳӣ пайдо карданд. намоиши мазкур 25 январи соли 2022 идома меёбад ва дӯстдорони ҳунари қадимаи кундал метавонанд аз ин намоишнома дидан намоянд. шарҳи мавзӯи дигар. ҳизби халқии демократии тоҷикистон ҳизби созанда ва бунёдкор буда аъзоёнаш дар тарғибу ташвиқи ғояҳои ватанпарастӣ ва худшиносии миллӣ саҳми худро мегузоранд. имрӯз дар академияи васоити ахбори омма бо ташаббуси кумитаи иҷроияи ибтидоии ҳизбии садо ва симои кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон чорабинӣ баргузор гардид. ҳамкоронамон аз ҷараёни ин чорабинӣ гузориш медиҳанд. дар академияи васоити ахбори омма бо ташаббуси кумитаи иҷроияи ибтидоии ҳизби садо ва симои кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон чорабинии сиёсӣ баргузор гардид ки дар он намояндагони кумитаи марказӣ шаҳрӣ ва ноҳиявии ҳизби халқии демократии тоҷикистон иштирок намуданд. гуфта шуд ки ҳизби халқии демократии тоҷикистон ҳизби бунёдкору созанда буда дар тӯли фаъолияти худ аз ҳама он вазифаҳое ки дар назди ӯ гузошта шудааст сарбаландона баромада истодааст. ҳизб дар фаъолияти худ бо мақсади таъмини ҳуқуқу озодиҳои инсон ба фазилатҳои баланди сиёсӣ, сифатҳои наҷиби ахлоқӣ ва маърифати пурсамари маънавии аъзояш такя намуда, кӯшишу ғайрат ва донишу идроки онҳоро барои мустаҳкам намудани истиқлоли сиёсиву иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва фарҳангии ҷумҳурии тоҷикистон сафарбар менамояд. дар охир ба як қатор аъзоёни фаъоли ҳизб барои саҳми арзанда гузоштан дар татбиқи ҳадафҳои оинномаи ҳизби халқии демократии тоҷикистон, инчунин бурдани корҳои ташкилию сиёсии ҳизб, тақвият бахшидан ба корҳои таблиғотиву ташвиқотӣ ва мусоидат намудан баҳри баланд бардоштани нуфузу устувор гардонидани мавқеи ҳизб дар ҷомеа сипосномаву ифтихорнома супорида шуда аъзоёни нав ба сафи ҳизбиён қабул гардиданд. имрӯз дар доираи тадбирҳои ободонӣ ва бунёдкорӣ ва мукаммалсозии инфрасохтори кору хизматрасонӣ дар шаҳри Душанбе иншооти гуногун таъинот мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. аз ҷумла таваққуфгоҳи муосир дар бозори Корвон ба фаъолият оғоз намуд ки метавонад дар беҳтар гардидани сатҳи хизматрасониҳо нақши назаррас дошта бошад. гузориши ҳамкоронамон. бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва ноҳияи Фирдавсӣ дар кӯчаи Шамсӣ даҳи пойтахт таваққуфгоҳи наву замонавӣ ва муосири ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди бозори Корвон ифтитоҳ карда шуд. зимни мавриди истифода қарор додани иншоот масъулин дар таххонаи бино аз маркази савдои хӯрокворӣ дидан карданд. таваққуфгоҳ дар асоси талаботи муосири шаҳрсозӣ дар муддати 1 сол бунёд карда шуда аз 6 ошёна ва таххона иборат мебошад. таваққуфгоҳ дар масоҳати бештар аз 14 000 метри мураббаъ сохта шуда дар он дар як вақт зиёда аз 448 адад воситаҳои нақлиёт имкони таваққуфро доро мебошанд. дар таваққуфгоҳ лифт ва ҳоҷатхона низ ҷойгир карда шуда дар ошонаи болои бино маркази назорати мушоҳидавӣ фаъолият менамояд. дар ин марказ бо истифода аз 12 монитор ва 171 камераҳои мушоҳидавӣ масъулин
масъулин тартиботи бозорро назорат менамоянд. дар асоси иттилоъ тамоми таҷҳизоти техникӣ насб гардида истеҳсоли насли нави ширкати маъруфи Hikvision буда атрофи бозорро дар масоҳати беш аз 1000 метр назорат менамояд. дар ин марказ ҳамчунин системаи огоҳкунандаи зидди сухторӣ насб карда шудааст ва дар ҳолати бунги хатар аз ин ҷо муайян карда мешавад ки ҳодиса дар кадом даромадгоҳ ва ё кадом қатори бозор рух додааст. сохтмони ҳудуди бозори Корвон дар асоси талаботи шаҳрдорӣ ва меъморӣ идома дорад. дар ҷараёни шиносоӣ намояндагон аз қисмати шимолии бозор ки даромадгоҳҳои 10, 11, 12, 13, 14 ва 15-ро дар бар мегирад бозӣ намуданд. ин қисмати бозор аллакай пас аз навсозӣ мавриди истифода қарор дода шуда соҳибкорону соҳибмулкон ба тиҷорат машғул мебошанд. ин қисмати бозор дар масоҳати бештар аз 33135 метри мураббаъ бунёд карда шуда аз ду ошёна ва таҳхона иборат мебошад. даромадгоҳҳои бозор дар асоси лоиҳа бо санъати баланди меъморию гаҷкории миллӣ ороиш дода шудааст. дар ин қисмат низ маркази назорати мушоҳидавӣ ҷойгир карда шудааст ки дар он 24 монитор бо 366 адад камераҳои мушоҳидавӣ пайваст карда шуда аз ҷониби масъулин ҳудуди бозор зери назорат қарор дорад. корҳои сохтмонӣ ва аз навсозии бозор дар ин қисмат яъне даромадгоҳҳои 10, 11, 12, 13, 14 ва 15 моҳи апрели соли 2020 оғоз гардида буд ва корҳои сохтмонӣ бо сатҳу сифати баланд анҷом дода шуда мавриди истифодаи сокинон қарор гирифт. ҳамзамон бо ин биноҳои хизматрасонии даромадгоҳҳои 1 ва 24 бозор низ аллакай бунёд карда шудааст. айни замон дар қисмати даромадгоҳҳои 8 ва 9 корҳои сохтмонӣ идома дорад. маврид ба зикр аст ки маркази савдои ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди бозори Корвон дар масоҳати бештар аз 107 000 метри мураббаъ дар кӯчаи Шамсӣ ноҳияи Фирдавсӣ шаҳри Душанбе аз навсозӣ мегардад ки пас аз анҷоми корҳои пурраи сохтмонӣ зиёда аз 6000 нафар соҳибкорон ва соҳибмулкон бо шароити муосир ва замонавии тиҷорат таъмин карда мешаванд. ҳамзамон дар ин рӯз бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва ноҳияи Шоҳмансур дар хиёбони Рӯдаки 33А филиали тарабхонаи амрикоии зудхидматрасони KFC мавриди истифода қарор дода шуд. дар асоси иттилои масъулин дар ин тарабхона айни замон зиёда аз 100 нафар бо ҷои кори доимӣ ва маоши хуб таъмин гардиданд. ин аввалин тарабхонаи брендӣ зери унвони KFC дониста мешавад ки дар шаҳри Душанбе ифтитоҳ гардид ва дар оянда дар назар аст ки дар маркази савдои Душанбе мол ва маркази савдои Сиёма мол филиалҳои навбатии тарабхона ифтитоҳ гардад. тавре ки масъулин изҳор доштанд дар асоси равиши фаъолият филиали тарабхона дар тамоми шаҳрҳо пас аз як моҳи фаъолият мавриди истифода қарор дода мешавад то сокинони ин ё он шаҳр дар бораи ин бренд маълумоти кофӣ ба даст биёранд. аз ин пас сокинону меҳмонони шаҳри Душанбе имкон доранд то дар тарабхонаи наву замонавӣ ба истеъмоли хӯроки табби дили худ машғул шаванд. дар оянда дар шаҳри Душанбе боз ифтитоҳи 5 адад филиали ин тарабхона дар назар дошта шудааст ва дар маҷмӯъ 300 нафар сокинони пойтахт бо ҷои кори доимӣ ва маоши хуб таъмин мегарданд. зимни бозӣ намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва ноҳияи Шоҳмансур аз шароити фароҳамовардашуда дар ин тарабхона боздид намуда бо сокинон ва мизоҷони тарабхона суҳбат намуданд. идомаи барномаи ахбор. ҳайати расмии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷаласаи нуҳуми конфронси кишварҳои тарафҳои конвенсияи Созмони Милали Муттаҳид зидди коррупсия ки дар Ҷумҳурии Арабии Миср доир гардид иштирок намуд. дар ин конфронс намояндагон аз 152 давлати аъзои Созмони Милали Муттаҳид иштирок доштанд. гузориш дар ин хусус. дар асоси дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳбарият ва ҳайати расмии агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзҳои 16-17 декабри соли 2021 дар шаҳри Шармушайхи ҷумҳурии Арабии Миср дар ҷаласаи нуҳуми конференсияи кишварҳои тарафҳои конвенсияи Созмони Милали Муттаҳид зидди коррупсия ва нишасти коршиносони мақомоти зидди коррупсионӣ дар чаҳорчӯби лоиҳаи мусоидат ба рушди устувор тавассути дастгирии раванди татбиқи конвенсияи Созмони Милали Муттаҳид зидди коррупсия дар кишварҳои масири камарбанди иқтисодии роҳи абрешим иштирок ва доир ба сиёсати давлатӣ зидди коррупсионӣ ва дастовардҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти муқовимат ба коррупсия ибрози андеша намуданд. маврид ба зикр аст ки дар кори конфронси байналмилалии намояндагон ва шахсони воломақом аз 152 давлати аъзои Созмони Милали Муттаҳид низ иштирок карданд. дар баробари ин дар ҳошияи чорабинии мазкур вохӯриҳои дуҷониба бо намояндагони давлатҳои ҷумҳуриҳои Арабии Миср, Украина ва раёсати Созмони Милали Муттаҳид оид ба маводи мухаддир
ва ҷинояткорӣ баргузор гардид. Конферанс дар сатҳи баланди байналмилалӣ баргузор шуда дар назар аст ки аз натиҷаи масъалаҳои баррасишуда қарорҳои дахлдор қабул карда шавад ва онҳо метавонанд дар ташаккули минбаъдаи муқовимат ба коррупсия мусоидат намоянд. Дар маҷмӯъ чорабинӣ дар фазои ҳамдигарфаҳмӣ ва эҳтироми якдигарӣ сурат гирифта. Умед аст ки натиҷаҳои он барои боз ҳам тақвият бахшидани сиёсати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти муқовимат ба коррупсия заминаи мусоидро фароҳам оварад. имрӯз аз ҷониби намояндагони агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон бо кормандон ва донишҷӯёни Донишгоҳи миллии Тоҷикистон бо мақсади баландбардоштани маърифати ҳуқуқӣ ки яке аз роҳҳои асосии кам кардани ҷиноятҳои коррупсионӣ мебошад вохӯрӣ гузаронида шуд. ҳамкоронамон гузориш медиҳанд. зимни вохӯрии кормандони агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон бо кормандон ва донишҷӯёни факултаи молия ва иқтисоди Донишгоҳи миллии Тоҷикистон зикр карда шуд ки коррупсия амали номатлуб дар тамоми ҷаҳон эътироф гардидааст ва он боварӣ ва эътимоди мардумро нисбат ба фаъолияти идораҳои давлатӣ кам гардонида ахлоқи аҳолиро коса мегардонад. дар даврони истиқлолият бо мақсади тақвияти шаффофият дар идоракунии давлатӣ муқаррар кардани ҷавобгарӣ барои содир кардани тамоми амалҳои коррупсионӣ ва ошкору пешгирии чунин амалҳо заминаҳои боэътимод фароҳам оварда шуда дар ин самт стратегияи давлатии муқовимат ба коррупсия дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 қабул карда шудааст. аз ин рӯ кормандон ва донишҷӯёни муассисаҳои олии мамлакатро низ зарур аст то дар иҷрои талаботҳои бандҳои стратегия ва барномаҳои давлатӣ ки дар самти мубориза бо коррупсия амалӣ гардонида мешаванд масъулиятро ҳис намоянд ва бо виҷдони поку масъулияти баланд сифати таълим ва сатҳи донишомӯзиро баланд бардоранд. терроризм, ифротгароӣ ва экстремизм имрӯз аксари ҷомеаи ҷаҳониро фаро гирифта ба хатари бузурги сайёра табдил шудааст ва имрӯз ҳамагон барои бартараф намудани ин вабои аср мубориза мебаранд. аз ҷумла Тоҷикистон дар ин ҷода ҳамеша фаъол аст. имрӯз мо мебинем ки тариқи шабакаҳои интернетӣ ба халқи азизи мо таҳдид мекунанд. сиёсати пешгирифтаи ҳукуматро ки баҳри таъмини сулҳу субот ва тараққиёт равона шудааст мавриди амал қарор доданд ва имрӯз барои пешгирии чунин амалҳо таҳти сиёсати пешгирифта ва хиратмандонаи президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мо мекӯшем ҷавонони худро ба роҳи рост яъне ба донишомӯзӣ илмомӯзӣ сулҳпарварӣ гулгуншукуфои ватани азиз тарбия менамоем. гузарондани чунин чорабиниҳо ки дорои хусусияти фаҳмондадиҳӣ огоҳкуниву пешгирикунанда мебошанд дар пешгирии ҷавонон аз шомилшавӣ ба гурӯҳ ва ҳаракатҳои террористӣ пешгирии амалҳои коррупсионӣ ки аз унсурҳои таҳдидкунанда ба амнияти миллӣ ва халалдоркунандаи рушду суботи иҷтимоиву иқтисодии ҳар давлат аст замина мегузорад. зулфия раҳимзода, меҳрӯзи ҷумъа, убайдуллои сайвалӣ, ахбор. عامل اساسی موفقیت در صف قوه‌های مسلح این تربیت حربی و تندرستی جوانان میباشد. با در نظر داشت این نقطه در کمیته مرکزی تشکیلات مددگاری مدافع همایش دایر گردید. توجه نمایید. зимни ҷамъомад роҳбарияти кумитаи марказии ташкилоти мададгори мудофиа ва кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъкид намуданд ки мақомоти масъули давлатӣ ва аҳли ҷомеа дар самти тарбияи ҳарбӣ ва тандурустии ҷавонон тадбирҳои заруриро амалӣ менамояд. зеро тарбияи ҳарбӣ ва тандурустии ҷавонон фаъолиятест ки иштироки ҳамоҳанги мақомоти давлатӣ ва аҳли ҷомеаро тақозо дорад. изҳор карда шуд ки тарбияи ҷавонони миллатдӯсту ватанпарвар ки дар худ нерӯи созандагиву бунёдкориро таҷассум менамоянд бояд чун عامل مهمترین تحکیم پایه‌های دولتداری، پیشرفت جامعه و تامین زندگی ارزنده اهالی ارزیابی گردد. در همایش دانشجویان کالج تکنیکی تکنولوژی نزد تشکیلات مددگاری مدافع نیز سخنرانی نموده بابت طرف تحکیم یافتن موقع جوانان در روند بنیادکاری‌های وطن ابراز نظر نمودند. تربیت حربی و تندرستی جوانان و آماده نمودن آنها به خدمت حربی یک جزء مهم سیاست دولتی جوانان به شمار می‌رود. از این جز که در اکثر برنامه‌های دولتی وابسته به تربیت معنوی جوانان تشکل موقع آنها در جامعه و حیات سیاسی کشور موضوع تربیت حربی و وطنپرستی موقع خاص دارد. جوهر این همه تلاش و تدبیراندیشی‌های حکومت جمهوری تاجیکستان به کمال رساندن جوانان وطن‌دوست با معرفت، چالاک و آبتاب یافته از نگاه جسمانی و معنوی و اخلاقی هوشمند و آبادگر و آینده‌ساز وطن تشکیل می‌دهد.
идомаи ахбор. Истифода аз имтиёзҳои пешниҳодшуда имкон фароҳам овард ки дар ноҳияи шаҳри нав теъдоди корхонаҳои паррандапарварӣ ба 15 корхона расонида шавад. дар натиҷа имкон фароҳам овард ки сокинони ноҳия ва атрофи он ба маҳсулоти истеҳсоли ватанӣ дастрасии бештар дошта бошанд. Наврӯзшоҳи Азизулло аз ноҳияи шаҳри нав гузориш медиҳад. аз теъдоди умумии хоҷагиҳои паррандапарварӣ дар ноҳияи шаҳри нав самти фаъолияти 4 тои он ба истеҳсоли тухм ва 11 тои дигараш ба истеҳсоли гӯшт равона карда шудааст. зиёд шудани теъдоди хоҷагиҳои паррандапарварӣ ва саршумори он ба афзоиш ёфтани истеҳсоли гӯшту тухм сабаб гардид. бо истифода аз сабукиҳои дар имтиёзҳои андозию гумрукӣ пешбинишуда, технологияи нав ворид ва тариқи ба роҳ мондани таҷрибаи пешқадам рушди паррандапарварӣ дар ноҳияи шаҳри нав таъмин карда шуд. масалан истеҳсоли тухм дар 11 моҳи соли 2021 дар ноҳияи шаҳри нав ба 31 миллиону 188 ҳазор дона расидааст, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 5 миллиону 567 ҳазор дона зиёд мебошад. истеҳсоли тухм ҳам аз ҷиҳати истеҳсоли гӯшт марҳила ба марҳила афзуда истодааст. нисбати солҳои гузашта корхонаҳои паррандапарварӣ ҳам зиёд шудааст. 15 корхонаҳои паррандапарварӣ вуҷуд дорад. дар инҷо авсам мурғҳои тухмдеҳ парвариш карда мешаванд. имрӯз дар корхона зиёда аз 350 ҳазор саршумори парранда вуҷуд аст ки аз ин 170 ҳазор зиёдаш мурғҳои тухмдеҳ мебошанд, боқӣ монда мурғҳои гӯшти. дарки моҳияти имтиёзҳои пешниҳоднамудаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва истифода аз он дар ноҳияи шаҳри нав имкон фароҳам овард ки намояндагони бахши хусусӣ дар самти равнақ додани фаъолият ва ба даст овардани манфиат ба натиҷаҳои беҳтар ноил шаванд. дар 11 моҳи соли равон истеҳсоли гӯшти парранда дар ноҳияи шаҳри нав нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 9096 тонна зиёд шудааст. ин ба тарқиби дурусти имтиёзҳои пешниҳодшуда дар ноҳия ва дарку истифодаи мақсадноки он аз ҷониби намояндагони бахши хусусӣ марбут дониста мешавад. мақсад гузошта шудааст ки тавассути сабукиҳои пешниҳодшуда ва истифодаи ҳарчи бештари имкониятҳои табиӣ барои истеҳсоли гӯшту тухми парранда иқтидори тавлидотӣ баланд бардошта шавад. дар оянда мо нақша дорем ки саршумори паррандаро ҳамчун ҳам паррандаи тухмӣ ҳам оиди самти гӯштиро мо дар ноҳия зиёд кунем. кормандони мо аслан ният доранд ки саршумори паррандаро аз ҳисоби мурғҳои зотӣ зиёд намоянд, чунки истеҳсоли маҳсулнокии ин зоти мурғҳо зиёдтар аст ва гарчанде хароҷот ҳам дошта буд, лекин истеҳсоли маҳсулот зиёд надорад. бо таваҷҷӯҳи хоссаи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳри нав дар замини дастгириҳои пайвастаи ҳукумати мамлакат таъмини рушди паррандапарварӣ яке аз ҳадафҳои асосии кишоварзони ноҳия ба ҳисоб меравад. бо назардошти ҳамин айни замон ворид ва насби технологияи муосир идома дорад. бо гузоштани замина оянда пешрафти дучанди паррандапарварӣ таъмин ва афзоиши аз ин ҳам бештари истеҳсоли маҳсулоти воридотивазкунандаи ба содирот нигаронидашуда дар ноҳияи шаҳри нав таъмин карда мешавад. бинандаҳои азиз, дар ҳамин ҷо нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор хотима меёбад. тансияту хонобод бимонед.